шаҳрвандони тоҷикистон бояд то 1 август корти бонкӣ гиранд ё ҳамёни мобилӣ кушоянд, зеро акнун бояд андоз, боҷи давлатӣ, пули хадамоти коммуналӣ, хадамоти тиббӣ ва ҳатто ҷаримаро ба таври ғайринақдӣ супоранд. Наметавон гуфт ки низом барои сокинон ношинос аст. ҳоло ҳам бахше аз аҳолӣ аз он истифода мекунанд ё музди кору нафақаҳо бо ин роҳ расонда мешаванд. муаззама иброҳимова 4 моҳ аст ки аз низоми пардохти ғайринақдӣ истифода мекунад. тавре ӯ мегӯяд ҳам вақташ сарфа мешавад ва ҳам аз эҳтимоли фасод пешгирӣ мекунад. куни хел споридан осонтар, чем рафта да онҷа споридана. Контролёр ба медоди нимаша намегузарон. Ё ки 1 моҳ пас алиш мешудан, мебини бо қарздор мебаровардан. ҳозир чӣ? ҳозир не, ҳозир пурра пардохт мешада. дар фармоне ки раиси ҷумҳури тоҷикистон рӯзи 22 июн имзо кард, таъкид шудааст ки ниҳодҳои масъули давлатӣ аз ҷумла Бонки Миллии Тоҷикистон ва созмонҳои молиявӣ барои қабули пардохтҳои ғайринақдӣ то 1 август шароити заруриро фароҳам оранд. аллакай ҳама вазорати даро ҳам чӣ вазорати молияи ҷумҳури тоҷикистон, чӣ кумитаи андоз, чӣ Бонки Миллӣ ва ҳамаи бонкҳои умуман низоми бонкӣ аллакай ба ин кор шурӯъ кардан. аз он ҷумла мо чорабиниҳои мушаххас ва муайян аллакай роҳандозӣ намудем. мардум аз хона дур нарафта метавонад ҳатто тавассути телефонҳои мобилӣ пардохтҳоро анҷом диҳад. мансабдорони давлатӣ низ таъкид мекунанд ки гузаштан ба низоми ғайринақдӣ ҷалави пардохтҳои ғайриқонуниро мегирад ва зарурати дар ҷайб нигоҳ доштани пули нақдро аз байн мебарад. кумитаи андози Тоҷикистон хабар дод ки дар 1 соли гузашта 81% андозҳо ва пардохтҳо ба буҷаи давлат ба шакли ғайринақдӣ пардохт шудааст. тамоми корро анҷом додем ки гузарониде ки мутаассифона на ҳама мехоҳад ки ғайринақдӣ маблағша ҳам андозаша пардохт кунад, ҳам дигар чӣ шуда муомилоте ки мекунад бо шаҳрвандон ва дигар мана андозпорандаргон ё ки дигар чиёра. талошҳои мақомот барои таҳкими низоми ғайринақдӣ дар ҳолест ки бархе сокинон мегӯянд дар бештари шаҳру ноҳияҳо дар бораи он тасаввурот надоранд. гузашта аз ин аксари сокинон дар Тоҷикистон дар диҳа зиндагӣ мекунанд ки дар маҳалли зисти онҳо шароит фароҳам нест. ин хеле хуб мешавад. дигар нам мехезе мисол 10-15 километр пиёда намерад, мисол кофтани банк намерад, ҷош телефон да мегзарониш меравад. ниҳодҳои давлатӣ бар инанд ки низоми нав имкон медиҳад ҳаракати маблағҳо ва ҳаҷми пардохтҳо назорат ва шаффофияти кор таъмин гардад. аммо сокинон мегӯянд иҷрои фармони президент ба суръат, сифат ва амнияти интернет бастагӣ дорад ва як дастури раиси ҷумҳур дар ин бора иҷро ношуда мондааст. онро мебоист хадамоти алоқа раисаш Бек Зуҳуров худои президент амалӣ менамуд, вале шикоятҳо аз интернет боқӣ мондаанд.